салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯза аст анами намуд раст продажаи калон духтаро дар бозори Корован нелекин духтаракои хушрӯ. Духтаракон магазин қарор дорад дар Гулистон пеши мачити Якачинор. Ман ватсапшона мемонам духтарои хушрӯ, даставка надорам. Бо худшон қати гап мезанед, чизе нофаҳмоа мефаҳмонанд шумода. Суроғара ай берун як видео кардам, тамошо мекунед, сари видео монда ҳастай. کسی نفهمه باشه مقصد واتساپ شون در اکران هست زنگ زنین نویسین شما دا با معلوماتی پورا میتین رسپداج کلان کداگن دخترا برو گوانجو ترکیه هم دبوید دارد ای 50 سومون سر کداگی دخترا تا 80 سومون همه چیزشون انی با دیگه کوی دیده استدین دخترا برای دخترچه کو برای نیکوی نوارجدیانی 50 سومونی دخترا کدامش کی معقوله нархошон бомба гуфти вай гапакоги шушта гудакакутун мепушан зимистонда 50 сомони суроғара фаҳмондум духтаракои хушрӯ. ман даставкарам гуфтам ки надорам бо хачона мепурсен дабораи амин либосо маълумота ман пара када додам. хоҳиш мекунам даман дабораи маълумот дигар напурсен хуб мешад. за касои мо аз бозори Корован бисёртар мешавад. ҳама ина медонанд духтаро. нигоҳ кунед 50 сомон чихе хушракай бо кайсимча дорад. размеро ҳар хела ҳай размерои дар коритона қариб ҳамаша дорам. расветкаш беҳад бисёр. ба духтаракони намуд бо бодико ҳастан хеле дарунакошон начос дора барои зимистон барои кӯдакако размеро ҳаст духтаро. ай кӯдаки навшудагӣ то 1 сола ҳамхелиро размер дорам. махировни хушрак не махировкой бо аҷоибот фасон дорад. нигоҳ кунед озма яхилоша нишонтиём ина капшондор ани хели харгушак диден барои духтаро бачаҳо беҳад вибр калонай духтаракон чизе ки маҳқулай ҳозир анҷа 80 сомон мегиред. дидед ини тигровкаям 80 сомонӣ ранги зардам дорад чуҷачай ба хелум яча нишонтиём почашон кушодай духтаро поча маҳкам нестай ки гӯем ки кӯдак калон шуд почаш дарав маҳкам мешавад. на чуҷача 80 сомони духтаро размеротон ҳастай. ани яком духтаро ман як навор доштам аё 180 сомон ба духтаро дар инҷа бошад 80 сомон ҳама хировни ҳастай. на ама хали баша масо розлички и пальточоям духтаро 80 сомони якош духтарако 60 сомон будай. диде махровни баъд ни дуечко ҳастай новый год инорам духтаро 80 сомон расветкош духтаро беҳад бисёрай. баъд ани платьячо ҳастай барои духтарои калон 80 сомони. дидед نیارم نه اومدگی دخترو ایرم 80 سومون بوری گوانجو یعنی که همه بوری دیگر شهر قریب چقدری پچق کرده هم خکاچی سوشون زوره شوشتا میپشی. نه دخترو با نایستاد اینای پالتوچه اومدگی دخترو ایرم 80 سومونی. دیدن غافس کی خوشرو بانی تیگروفکوشون هم دخترو 80 سومون انی به اسم 60 سومون آستین داراش 80 سومونی. ба духтарако ани солинавиё гуфтивай гапо ҳози нами харидани ҳамиёи вақташ уже солинавда садикода дар кор мешавад. ирам духтаро палточаи гуфти гапо духтарӣ мешавад духтарӣ мешавад 80 сомони. ина двоечки ям 80 сомони духтараки. ина махировни жемпиракои фасонак дорем ирам духтаро 80 сомон. якташа нишонтиём ғафсак махров 80 сомон ин 60 сомон инам 80 духтаро инчам 80 сомон духтаро ина як расветкаша нишон додам мана ирам 80 сомони пальточа духтаро ина бок размери майдара нишон додам даҷа итсвет а размери калонаш духтаро уҷада ҳастай айда 3 4 5 6 сола ҳастай 80 сомони инам 80 фақат жемпирки дар болои садаге ва 60 миям духтаро ко 60 болои жемпирча 60 сомон инаш 80
ирам духтаро платье ғафсаки хушурай 80 сомонӣ жемпуре боло ҳарду 60 сомонӣ ино бодикое ки оз навор кардам ҳамовай духтаро 80 сомонӣ аксияи калон дер накунед духтаро касе харидоре марҳамат ба духтаракони куртка омадагиай нигоҳ кунед курткаорам аҷоибот хушро иёрам 80 сомонӣ духтаро палточоям 80 сомон духтаро курткачоям 80 сомон палточошам хушрай курткачошам ғафсаки хеле материалшам хушракай нигоҳ кунед 80 сомонӣ бори гуанжу но курткао размери калон дорад 80 сомон бабичке. ассалому алайкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. имрӯз хостам шуморо ба ширкати Атоми ба кор даъват кунам. дар ширкати Атоми бениҳоят кор осон аст, бали шахси худ намесозад. ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун. таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. дар ширкати Атоми худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. ширкати Атоми корейска косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. ширкати Атоми бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику узбек аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. пас биёед дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо интизорам. ба духтаракони намудуико омадагиай иёрам 80 сомон мана ина дуечки 80 сомони духтаро кадомешки маҳқулай ина 80 сомон баъд ин хеле спортивкачои хушро омада духтаро дуойкаям диден ирам духтаро 80 сомонӣ размеру айда 3 сола то 6-7 солара размер доранд духтаро нас новин год пижамка мешад дуечки 80 сомонӣ расветкош бисёрай меқапумшон мегам ара баре меғалтан дарав ина дуечко 80 сомонӣ духтаро духтаро 80 сомон уже ман харидорӣ кардам дар ин тараф мондам барои худам махировкои гарма каки хушро ям 80 духтаро ина дуечкоям 80 сомон ба духтарако духтарои калони 10-12 сола да не хел дуойка омадаги ай чанд сола сар мешад ино ай 7 сола духтаро то 12 солара бидай нигоҳ кунед ҳам хе гармакак арзони гуфтиве гапо хо ки сайёҳ 80 сомон духтаро бодик дуечки не якам 80 сомон дуойка духтарако ина чизе диден имрӯз 80 сомонӣ ба духтаракони наму дуойкои махирони материалашон мягкие хушрояки иям 80 сомонӣ инҷа чизе ки дар навор дида истодем 80 сомон ғафсаки зимистона не аввал нишон дадагиём набо дуечка 80 сомон духтаро кадомешки маҳқулай ина дуойка на неяшам духтарос бай дуечка 80 сомон ба духтарако ин намо дуойкачо ҳастай тугмадор иёрам духтаро 80 сомон диден сета дута расветка дора ё кнопка дорош тугмадорош ду расветка ҳай кабуту сери ани бай светри холигиай иношам як расветка бидай боя намо дига дора ина иши хеле не размер а 1 то 5 солара ҳастай 80 сомон ниран духтаро ғавсакаки хушруай нигоҳ кунед идам 80 сомон размеру а 1 сола то 5-6 солара размер доранд нирам 80 сомон духтаро бежви светам дорад ба духтаракони ин намуд курткао ҳастай барои бачаҳо духтаро размер доранд мана инам духтаро 80 сомонӣ то анами болора 80 сомон курткао ина солдатский не инамучам иёшам ҳамаш 80 сомон мана ин намуд палточо ҳастай иёрам духтаро 80 сомонӣ
اینا دخترکو این نزدیک پالتو نشون میتیم رزمیرای چنده این 2 سال تا 7 سال هست. ای 2 سال تا 7 سال را رزمیر هست دخترو پالتوچه 80 سومونی دخترکو اینا دوچکو هسته بو 80 سومونه رزمیرام هست دخترو هم 1 سال تا 4-5 سال را رزمیر یوف میشود бо хоҳиш мекунам духтаро як бор дига мегӯм доставка надорам ба ҳисабшон дар экран мемонам бо хочонғати маълумоти пурратар мегиред оптинам доран духтаро ина духтарако жемпирчояко 60 сомонӣ нишонти якта размерав ҳастан духтаро қариб ки ай ҳамаш размер доран неро бинед чӣ қадar ғафсаки хушрӯ 60 сомон махдум айё навор доштам 130 сомон ба духтаро 60 сомон жемпирча ира нишон додам як бор мана 60 сомон ин духтарко нера бинед чӣ хушрӯ 60 сомон жемпирча ғафсак ба дуеко ҳаста духтарако 80 сомонӣ ина размером ҳаст ҳам начос дора ҳам беначос размеро ай 1 сол ай уже сар мешавад 2-3 сола то 8-9 солара размер дошта ина 60 сомон ай тоқа ина 80 сомон дуечка дута ранг дорад духтаро ина духтарако бо жемпирча замокдор 80 сомон бо дуечко ҳастай инерам 80 сомон размирои калон аллакай размири калон бисёри одамода либосо қимат мешаванд лекин ин магазинда хеле арзона ёкунен размиро бисёр 80 сомон кадомаш маъқула не духтарако бодико барои соли навӣ барои духтаро бачаҳо ҳастай расфеткош беҳади бад бисёрай кадомеш духтаро маъқулай 50 сомонӣ расфеткаш айҳад зиёда бори гуанҷу ини қатор 50 сомонӣ духтаро ҳам сери свет ҳаст ҳам чомна сери сабзиш барои духтарако аҷоибот хушрӯягона духтарако баъд ани намуд вандамкачора бинед чӣ хеле хушрӯ сафедак зимни вариант начосик доран размирои чанд то чандай ай 2 сола то 7 солара размер бадай духтаро нархаш 80 сомон 80 сомон аниям духтаро 80 сомон бошад ирам 80 сомон барои бачаҳое ки чӣ мегӯянд варзиша нағз мебинанд метавонем модаро туҳфа барем барои бачаҳои хушрӯтон нигоҳ кунед чӣ материалш хушрӯ бори гуанҷу як чизе ҳаст ки шушта мепиши ягон чӣ намешавад качествашон бомбай ба духтарако обтови доранд касе барои харид мегиранд дар қишлоқҳо савдо мекунанд бисёр аста масалан қурған ёвон кулоб ғармада менависанд ки обтови апа нишонтия ки куҷо обтови дедист ки бихарем ман шуморо ҳамин магазина тавсия метим 100% бори як даста метавонем биён харидорӣ кунем духтаро и бодико шасти буд не буд ин махровкошонам духтаро нигоҳ кунем ман видеои махров нишонта якта ба якта ман видео доштам айё духтаро 180 сомон буд даиҷа духтарако 50 сомон 50 сомон бодикошон бовар кунед нархҳои гуфтива гапо ки беҳади бад хушрӯ бо хай рақамҳои савдогар мемон барои оптун дигар чизо хутон бо хушрӯ када гап мезанем нишонтен мана расфеткош мегӯм ки айҳад зиёдаи ҳамаи агар бо нишонтӣ бо 2 соат дигар вақт лозим суроғара духтаро як бори дига фаҳмонам мачти якачинор тарафи гулистонда буд амин роҳи магазин берунда навор кадаги нишон додам дидед ба духтарако ёш чанди буд ё 60 сомони духтаро барои соли нав барои духтаро бачаҳо ҳастай
нигоҳ кунем. Расцветкошам хеле ҳастаи духтаро. Сери красни. Размеро ай чанд то чанд бошад? 1 сола 7-8 сола аст, а? Ай 1 сола то 12 сола духтаро размер доранд. Оптинам боз я бори дига мегум доранд. 6 сомон духтаро размеро ҳама вақт ҳаст. Намеё кадомаш мақбул 6 сомони. Либосои с Новым годом. Духтарако неҷа чизе ки якта гай 6 сомони нерам пальтуча якта навор доштам 350 сомон буд. Дайча бошад духтаро ё 80 сомон. Не двоечка 80 сомон. Ин двоечка 80 сомон. Инашам 80 сомон. Инашам 80 сомон. Чизе ки тоқа меша духтаро баъд 6 сомон меша. Инам 80, двоечка 80 сомон. Ани тоқаи 6 сомон. Ин начос дор ғафсак барои бачае ки 6-7 то до 12 сола размер ҳаста. Ина духтарако баъд ни намуҷи чо ҳаста. Ё кадомиш ки мақуле ҳамаи боло 6 сомон ай духтаро. Размеро ҳаста. Подростковый размеро нишам 6 сомони. Ина духтарако ё 6 сомони двоечки с Новым годом. Ма уже солинави омадаги фақат пеш аз 1 моҳи солинави ма видеои солинави мекунтон духтаро. Даже хитон пурсиден либосакои солинави навор кунен гуфтен. Алакай видеоро гуфти вега бо пешниди одамое ки либосои солинави пурсидаган ҳамора пешнод кардестем.